Овозхони маъруфи кишвар Ҳасани Ҳайдар зодаи шаҳри Ваҳдат буда, пас аз хатми мактаби миёна дар давлати Олмон хизмати ҳарбӣ намудааст. Баъди хатми хизмати ҳарбӣ дар факултаи режиссёри корҳои оммавии Донишкадаи давлатии санъат ва ҳунари ба номи Мирзо Турсунзода таҳсил намудааст. Солҳои 1982-1983 дар ансамбли касбии эстрадии Парвин фаъолияти ҳунарӣ дошт. Албоми якуми сурудҳои Ҳасани Ҳайдар соли 1991 баромадааст. Мавсуф соли 1998 сазовори унвони ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон гардид. Дар фестивал-озмунҳои байналмилалӣ иштирок намуда, зиёда аз 15-20 маротиба сазовори ҷойҳои аввал гардидааст. Ҳасани Ҳайдар муаррифи санъати эстрадии тоҷик дар дохил ва берун аз ҷумҳурӣ мебошад. Ҳоло дар оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун солисти дараҷаи олӣ фаъолият дорад. Чароғи ман, биҳишти ман, баҳори ман, гули раънои боғи ман, маҳи ман, кавкаби ман, нури чашми ман, чароғи ман. Яке гуру, яке кон меканад боз, яке девори зиндон меканад боз, яке дил меканад аз ишқи ёр, яке шаҳр. Инҷо ҳамин маркази, яъне варзиши Профет. Бори дигар салом, дуруд. Инҷо таклифӣ ҳастам аз тарафи телевизиони варзиш. О, бисёр бисёр хушҳолем, ки шуморо мебинем. Салому дуруд. Шумо дурустед? Хуб, саломатон аст? Сиҳатед, хубед? Шукр. Ман бисёр пазон накардам шуморо. Не, не, ман низ нав ворид шудам ба Худо нигаҳбонтон бошад. Саломат бошед, саломат бошед, саломат бошед. Биёед, ман ба шумо кӯмак мекунам. Саломат бошед, саломат. Чӣ ҳол доред? 100 000 шукр. Бисёр хуб. Омода ҳастем ҳам ба корҳои эҷодӣ, ҳам ба корҳои шахсӣ, ҳамин. Бисёр хурсанд ҳастам, ки шумо ба барномаи мо қадам ранҷа кардед, ташриф овардед. Гитори бисёр зебои шумо, фикр мекунам, бисёр сабук аст. Таърихи худо дорад ин асбоб. Асбоби нави ман аст, ки дар бурди як барномае буд дар Душанбе шаҳр ва байни тамоми санъаткоро мо хело бисёрӣ будем онҷо ва дорам бурди лотареӣ, яъне ки дар ҳамон рақами 39, яъне рақами бозии бурд 39 ки баромад ва ин насиби ман гашт ин асбоб. Ва бисёриҳо хело хурсандовар аст, кадом чизе ки дар он ҷо дар ҳамин маврид ҳама касон гуфтанд, ки ин асбоб соҳиби худро дарёфт. Ва ин албатта на фақат боиси хурсандӣ буд, як ҳаяҷоне маро иҳота кард. Ва албатта ин ҳам бошад, ҳамагон бисёро медонанд, ки ин яке аз муқаддастарин асбобе ҳаст барои камина, ки тамоми ашъоре ки ҳаст аз Ҳасани Ҳайдар, албатта бо ҳамин асбоб эҷод шудааст. Бисёр хуб. Гузашти маст бо ғайру задӣ оташ ба доғи ман, куҷо рафтӣ, биё, эй шабнами гулҳои боғи ман. Баси кулбаи ман погузор, хона равшан кун, парида ранг чун парвона аз рӯи чароғи ман. Биҳишти ман, баҳори ман, гули раънои боғи ман, маҳи ман, кавкаби ман, нури чашми ман, чароғи ман. Биҳишти ман, баҳори ман, гули раънои боғи ман, маҳи ман, кавкаби ман, нури чашми ман, чароғи ман. Ин аз таронаи аввалин эҷод кардаи камина. Бисёр олӣ, бисёр олӣ, самимӣ замзама намудед, рӯҳу илҳоми тоза зам гардид. Хуб, бинандагони азиз, шурӯъ мекунем шоу барномаи варзишии қавитанро ҳамроҳи устоди ҳунар, ҳунарманди маъруфи кишвар Ҳасани Ҳайдар. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Марҳамат, устод. Дураҳсозе мураҳпаймо, ману дарё, ману дарё. Ду ҳамроҳем ду танҳо ману дарё. Толорам пурҳаво, толори толори варзиши Профит. Профит. Ман бори аввал ҳастам, Абдурабиҷон, ман хело ва хело миннатпазирам бори дигар, ки маро таклиф кардедум. Ва ина бинед, ки будам ман дар бисёр, на он қадар бисёру, не ки дидам ин хел толори пурҳавое, ки одам омода шудан мехоҳад, ҳатман даромада дар ягон ин, яъне масалан омода шудан, яъне ин ба гуфти шумо ҳаёти солим барои ҳар як хурду калон чихел ин муҳим, муҳим ва муҳимтарин чиз аст. Бисёр олӣ, устод, марҳамат. Фикр мекунам, омода шуда истодаед барои иҷрои тамринҳо. Бисёр хуб. Кане ку солҳои мо ҷавон будем, синни соли ҳам 15, 16, 17 солаги мо ҳамин чизо мешуд. Сад ҳазор бор шукрона. Ин ҳам бошад аз тинҷи, амонӣ, аз пешравӣ, якчанд қадам пеш рафтани умуман Тоҷикистони офтобрӯи мо. Ва ҳамеша бояд қадр кардан, шукрона кардан дар ҳақиқат ҳам. Ва оное ки омода шуданд барои ҳамин корро, ман медонам, ки инҷо ҳатман худи раиси шаҳри Душанбе, албатта, ин ягон чи худ аз худ пайдо намешавад. Сар аввал бори дигар, агар ногуфта намонад, ки оғоз аз куҷо сар мешавад, сарвари кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба фикри ман, ҳамеша дар ҳамин омодагӣ, ҳамин рӯз аз рӯз беҳтар зисти омма ва ин аст. Инро мо пай мебарем дар сафарҳои эҷодӣ. Ман якояк дар куҷое ки набошам, инро мегӯям: куҷо ки сафар накардем, хоҳем нахоҳем, боз мекашад ба ватан. Чунки дар ҳамин ҳозир, дар ҳамин маврид мехоҳам чор мисраи шоир Мирзо Файзалӣ, худо шод бод: «Файз мехоҳӣ агар, обу заминро қадр кун, ҳар ваҷаб хоки замини нозанинро қадр кун. Тоҷикистон ин биҳишти сарзамини пурсахост, хоки поки ин ватан, ин сарзаминро қадр кун». Шукр аз он кунем, ки беҳтарин, хушбахттарин касоне ки дар Тоҷикистон тавлид мешаванд, дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд, дар як биҳишторо. Ва ногуфта намонд, ки ба ғайр аз ин забони форсӣ дари ширини лаҳзаи таронавии тоҷик, аз чӣ моро шукр кунем? Сад ҳазор бор шукр, сад ҳазор бор шукр. Сипоси беандоза. Дуруд ба шумо, ихлосмандон, тамошобинони арҷманди шоу барномаи варзишии «Қавитан» аз телевизиони «Варзиш». Ин дафъа, бинандагони азиз, меҳмони навбатии шоу барномаи варзишии «Қавитан» устоди ҳунар, чеҳраи шинохтаи кишвар Ҳасани Ҳайдар ширкат доранд, ки бо сурудҳои хеш дили зиёди мухлисонро тасхир карданд ва дар барномаи варзишии «Қавитан» ва дар толори бошукӯҳи «Профит» қарор доранд. Сипоси беандоза, устод. Пеш аз ҳама барои ман, рости гап, ман ба мухлисон ва ба шумо мегӯям, ки бисёр мо интизор будем, рости гап, бисёр интизор будем. Ҳатто хело шодам, хело шодам, хело шодам. Ва ҳамакнун бошад, шумо таклифи моро пазируфтед ва баҳри мухлисони азизи телевизиони «Варзиш» имрӯз як барномаи ҷолиб, ҷаззоб ва бо тамринҳо ба шумо пешкаш мегардонем. Гуни азиз, мегузарем ба оғози барномаи варзиши «Қавитан». Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Фарзанди замонем, надонем замон. Мегузарем ба роҳраи варзишӣ. Омодаи машқ мешем. Баданро агар иҷозат бошад, ман бисёр хуб, кӯмак мекунам. Эҳе, акнун беболопӯш устодро мо дар ҷараён барнома хоҳем дид. Хоб. Марҳамат, шумо ба ин роҳрои варзишӣ мебароед, яъне оҳиста оҳиста ҳаракат мекунем. Бале, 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 бале. Баданро гарм мекунем, албатта. Ҷаҳонеро ба мо мерос доданд, фазоеро пайи парвоз доданд, шуморо модарон зоданд рӯзе, заминро ҳамчун пояндоз доданд. Бо хондани ин мисраҳои шоири зиндаёд Лоиқ Шералӣ метавон гуфт, ки шумо насли наврасу ҷавонро ба дӯст доштани ватан, замину хоку диёр, дӯст доштани зиндагӣ ва ҳаёти солимона даъват. Албатта, аввалан, хело таваҷҷӯҳ ба ин Барномаи шумо, чунки ин яке аз роҳҳои хубтарину беҳтарину заруртарин барои тамоми ҷомеа, чунки ҳаракат ин ҳаракат, яъне ҳамеша дар ҳаракат будан, ин бисёр ино медонанд. Ин ман такрор мешавам, мегӯям ки ин ҳам як гарави саломатӣ аст. Як сол шумо барои барномаи фикр мекунам Поле чудес дар хунукии сардӣ 5 километр давидед дар барф. Ана ҳамон ҳолатро мехоҳам ин аз куҷои хабар омад? Дар математика офтобро ба доман пӯшида намешавад, яъне буд ҳамин хел. Мо дар ҳамон Останкино зимистони хунук пеш аз соли нав буд. Ин барномаи солинавии Поле чудес буд бо таклифи Якубович. Мо онҷо иштирок кардем ва дафъаи оянда ман бояд мебаромадам барои дар ҳамон, яъне барабан. Ха, насиб накард, инҷа корҳои таъҷилӣ баромад дар Душанбе ва рафта натонистам, лекин иштирок кардем дар ҳамон худи маҳфили Поле чудес ва дар ҳақиқат ҳам 5 ё 5 ё 4 ё 4-5 километр ба ҳам даруни барф мо омода шудем, ки барое ки дигар роҳ набуд, дигар роҳ набуд. Мо хато кардем сари ва аз мо манзара пурсиданд, ки нодуруст ба мо, лекин як лаҳзаи аҷоиб буд. Барф, хунукии барф он таъсир намекунад, онҷо ки барфи хушк аст, медонед. Бинобар он ҳақиқатан ман дар ҳақиқат қоил ки аз куҷо ин хабар ба шумо. Манзури ман он аст, ки шумо ҳоло ҳам омодаи давидану тамрин кардан ҳаст, албатта, чун омода ҳастед. Ва биёед, чун барномаи мо ҳам барномаи, албатта ки барномаи варзишӣ аст ва имрӯз дар барномаи варзиши Қавитан ҳунару маҳорати истеъдоди баланди устод бо варзиш тавъам мешавад. Сиёсати пешгирифтаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати варзишпарварона ки аст. Дар пештар дар бозиҳои олимпии тобистона Париж 2024 се варзишгари меҳанамон Сомон Маҳмадбеков, бо Давлат Болтаев ва Тимур Раҳимов, ки тавонистанд медали биринҷӣ ба даст биёранд дар таърихи кишвар, ин бисёр дастоварди беназир аст. Албатта, ман фикр мекунам, ки устод дар бораи ана ҳамин варзишгарони меҳани мо суруди маршии низомии ватандӯстона филм бисёр доранд ва дар ҷараёни барнома хоҳем шунид ва бо тамринҳо дар барнома. Акнун шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Мегузорем ба тамрини аввали барномаи варзиши Қавитан. Акнун торро бинед. Мо шумо аз ин тараф гузаред. Акнун мо медонед, бо як паҳлӯи хислати шуморо мо медонем. Хоб, мо шунидаем, ки марҳамат. Ман бишинам. Марҳамат, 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 шинед. Мо шунидагӣ ҳастем, ки шумо кам кам бо шӯх ҳастед. Евгений Петросян, ҳамаро мешиносанд, дар китобчаш як иборае ҳаст: человек, у которого отсутствует чувство юмора, он неполноценный человек. Значит, что-то у него не так. Ба ҳама омодагӣ кардем, ба хурду калон, ба зану мард, новобаста аз синни сол. Ҳамеша агар як рӯзе набошад, ки он нахандам. Албатта, бояд бо танқисӣ, бо вазбинӣ, ба ҳар хел проблемаи ҳаёт ба ҳама маълум аст. Ба ҳама ин нигоҳ накарда, бештар табассум ба ҳамдигар кунанд, бештар гапҳои хуш ба ҳамдигар бирасонанд. Ин аллакай гарави он аст, ки ҳам сеҳатмандӣ, ҳам умри дароз гарав ҳаст. Аллакай бо ҳамин табассуми худатон таби мардумро болида гардонед. Ҳоло тамринро шурӯъ накарда, Саломат. Лекин бо ин қадар сафарҳои шумо, ки дар бештари, масалан, давлатҳо сафар намудаед, хуб, давлату миллатро муаррифӣ намудаед, фикр мекунам, як таҷрибаи бою ғанӣ доред, ки Саломат бошед. Инам бо амри тақдир. Албатта. Ҳоло кори эҷодии ман дар худи ансамбли эстрадии оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроии президент. Ва ногуфта намонад, ки тӯли ҳам як 3 сол, 4 сол, панҷум сол мешавад, хеле сафарҳои эҷодӣ, гуфти худат, Абдурабиҷон, мо яъне ҳам Самарқанду Бухоро, сипас Беларусия, Татарстан, Татарстон ва як ба наздикӣ беҳад як сафари иҷодӣ аҷоиб хуб. Барои чӣ? Барои он ки оркестри симфонии мо ҳамроҳи оркестри симфонии Эрон якҷоя дар Шероз 2 консерт ва 2 рӯз ҳам толор пур буд. Ин албатта хеле боиси хурсандии мо шуд ва ногуфта намояд ки дар оянда мо ҳамин хел робитаҳои гӯем ки маданӣ, маърифатӣ, мусиқавиро давом доданем. Хуб, меҳмонони азиз, акнун биёед вақти он расидааст ки аз ҷониби устоди ҳунар Ҳасани Ҳайдар тамринҳо пешкаш гардад. Яъне мо дар тамрини аввали барномаи варзиши қавитан чиро инъикос мекунем, пешниҳод мекунем? Яъне имрӯз ҳамакнун ҳозир устод нишастан ва ҳаракати мушакҳои дастҳоро устод пешкаш мегардонанд ва албатта бештар ба дастҳо равона карда шудааст ва ҳаракати мушакҳои қафаси сина низ пешкаш мегардад. Устод, ҷое ки шумо нишастаед, ман ба шумо гурзҳо меорам. Шумо гурзҳоро масалан дар ҷои нишаста оҳиста оҳиста худатон ба фикрам дарк кардед. Фаҳмидам. Фаҳмидед? Фаҳмидам. Дарак дорам албатта. Бисёр хуб. Яъне оҳиста оҳиста ҳамин гуна ҳозир ҳаракат мекунед ва мухлисон мебинанд ки ҳаракатҳои мушаки дастҳои устод чӣ гуна, яъне хуб аст. Хуб, ба фикр ман агар ина набираҳои ман бинанд механданд, бобош зӯраш ба ман мерасад. Маъзарат мехоҳам агар бошад. Акнун вай барои набираҳои шумо буд. Бале, бале, бале. Ана ин фикр мекунам ин сали ин барои писаратон аст. Наздиктар. Барои к реальности ближе. Лекин барои шумо дар хуб. Бисёр, бисёр хуб. Окей. Окей, бо рост гузоштан. Бале, оҳиста оҳиста намегӯям, ҳаракат кардан мегирем. 1, 2, бисёр олӣ, 3, 4 ва 5. Кифоя аст, фикр мекунам. Худатонро чӣ хел ҳис мекунед, устод? Оҳ, олӣ. Бисёр хуб аст. Акнун мегузорем оҳиста, оҳиста мегузорем. Биёед ман. Не, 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 худам. Ман инаша. Хуб, ана инро ман каме поён мекунам. Шумо ба пушт такя мекунед, хоб равед. Хоб. Гурсҳои боз. Анакун бо кадом ҳаракат? Ана мегӯра мегузореду ба самти боло бурда ба ҷои аввала бармегардад. Аҳа. Бисёр хуб. Ин барои ҳаракати мушакҳои қафаси сина. Бале. Бисёр хуб. Да, 20 маротиба шуд. Бале. Ба ман тиед. Бисёр хуб. Худатонро чӣ хел ҳис мекунед, устод? Хеле хуб. Бисёр хуб. Барои мушаки қафаси сина албатта равона карда шудааст. Фикр мекунам кифоя аст. Акнун бештар иҷро кард, биёед ба ман тиед, ман ба шумо кӯмак мекунам. Раҳмат. Устод, марҳамат, каме худатонро яъне оҳиста оҳиста ба боло. Бале, боз иваз мекунем. Бале, хуб аст ама. Хуб, хуб. Ҳаракатҳои рагҳои хунгар чӣ гуна аст? Шумо ҳис мекунед? Ҳис мекунам, албатта, албатта. Ман мегӯям ҳаракат, ин ҳаракат хеле хуб аст, хеле хуб. Устод, ва инро ҳар рӯз гӯем ки такрор кардан дар кор, ба фикри ман ба ҳама, ба ҳама, ба ҳама. Боз такрор шуда мегӯям, новаст аз синни сол, аз хурдӣ то чӣ қадре ки набошад. Шумо субҳ давоми рӯз бегоҳ чӣ истеъмол мекунед? Масалан, шояд бинандагон рӯз интизор ҳастанд ки шумо чӣ гуна хӯрок мехӯред, субҳ чӣ гуна истеъмол мекунед, дар нисфирӯзӣ чӣ гуна хӯрок истеъмол мекунед, бегоҳ масалан режаи муайян доред ва ё қурутоб, шакароб, ош, саҳар, нисфирӯзӣ? Ана ҳамин як аз сабабҳои ин рӯи рост гуфтан дар кор. Худи вазни инсон бо қад бояд ки мувофиқат кунад ва ман солҳои ва бисёр аз мухлисони худам мешунавам, салом алейк мекунем ва мегӯянд ки устод шумо фарбе шудед ва инро ман Ба гуфти тоҷико ба кала мегирам, чунки дар ҳақиқат ҳам ҳозир шумо гуфтед, ки масъалаи хӯрок агар як реҷаи муайян бошад, акун шукр аз он мекунам, 100 000 ношукрӣ кардан дар кор аст, ки бештар дар гӯем, ки дар дуни як моҳ, ҳамин як моҳ агар ба 30 рӯз бигирем, бештар аз 15 рӯзеш мо дар сафар ҳастем. Бисёр вақт ҳам сафарҳои эҷодии худамон, ҳам сафарҳои шахсӣ мешавад ва инҷо албатта ба қавли русо одно другому не помеха. Да, ба ҳамин калимаи бобовый чӣ хел тарҷума мешавад? Унҷо медорад мош, наск, нахуд, луби, он чизое ки ман аз хурдӣ таваҷҷӯҳ дорам ва ино тамоми хеш ақрабо медонанд. Як хӯроки тарафи гӯем ки шимол, ин Самарқанд, Хуҷанд, Бухоро, бо номи шунидаги бошад, кучурӣ. Кучурӣ. Кучурӣ ин аз мош мешаду ва ҳама наздикон куҷо агар бидонанд, ки мебиёяд, бале бале фалонӣ мебиёяд, албатта як кучурӣ карда монетон. Яъне як хӯроки дигар аст, бо оши бурида мегӯянд. Оши бурида. Лекин бисёр бомаза асту хамираш, фикр мекунам, бештар аст. Мо наметавонем бе оши бурида. Ман гуфтам, бештар ман ба хӯроки якум омода ҳастам. Танҳо хӯроки. Бештар, алалхусус як ду моҳи охир, фақат якум бович Мамадрабиҷон гитару студию. Албатта, бошад. Ман ба ғайр аз дӯстдорӣ пешаи дигар надорам, ҷуз вафо андар сарам андешаи дигар надорам. Ман ба ғайр аз дӯстдорӣ пешаи дигар надорам, ҷуз вафо андар сарам андешаи дигар надорам. Ба зиёби меҳр гаштам сабз андар мазраи меҳр, нахли меҳрам шоху баргу решаи дигар надорам. Меши ман бо бабри ман бо ҳам қарину ошноянд, мешу бабри дигаре дар бешаи дигар надорам. Ман ба ғайр аз дӯстдорӣ пешаи дигар надорам, ҷуз вафо андар сарам андешаи дигар надорам. Ман ба ғайр аз дӯстдорӣ пешаи дигар надорам, ҷуз вафо андар сарам андешаи дигар надорам. То ки бо ширини худ умр ширин бигзаронам, қиссаи Фарҳоду кӯҳу тешаи дигар надорам. Умр базму косагул, тақдиру май, шодиву ғам, базму соқиву шаробу шишаи дигар надорам. Ман ба ғайр аз дӯстдорӣ пешаи дигар надорам, ҷуз вафо андар сарам андешаи дигар надорам. Ман ба ғайр аз дӯстдорӣ пешаи дигар надорам, ҷуз вафо андар сарам андешаи дигар надорам. Ташаккури зиёд, бисёр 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 як рӯҳи илҳоми тоза бахшид. Акнун барои иҷрои тамрини дуюми барномаи варзишии қавитан. Дураҳсозе мураҳпаймо, ману дарё, ману дарё, ду ҳамроҳему ду танҳо, ману дарё, ману дарё, зи як сарчашма меоем, як сарчашма. Устод, медонед, дар айёми наврасиву ҷавонӣ аввалтар шумо ба кадом шуғл машғул будед? Масалан, шурӯъ кардед аз сарояндагӣ ва ё аз варзиш? Албатта, рӯи рост, ҳоли омодаи мактабам набудем. Аз синни 4-солагӣ асосан таваҷҷӯҳ ба мусиқӣ. Ман дар хотирам ҳаст, ки асбобе дар хона ба ман падар, худорошон шод шавад, тайёр кардан набуд. Асбоби мусиқӣ дар мағоза набуд. Даврае буд, ки баъд пайдо шуд. Сипас, яъне аз Як коробкаи оҳанӣ онро хат кард, ба он як тахтаче ва дута сим гузаронда. Ба хотирам то ҳозир ҳаст, то чанд рӯза ман хурсанд будам. Таваҷҷӯҳ ба мусиқа аз давраи томактабӣ буд ва дар мактаб аллакай дар гӯем ки синфи се чор дар ҳамагон медонанд кружоки ҳаваскорон аз ҳамонҷо оғоз шуд таваҷҷӯҳ ба. Албатта хоҳем нахоҳем ин пайвастагӣ дорад, варзиш ҳам дар ҳамон гӯем ки дарсҳои варзишӣ ва тамоми омодагӣ буд. Пешқадам будед шумо? Ва пешсаф будед? Онҷо бештар мо ба футбол, волейбол, баскетбол ҳамон давра хело ҳам гӯем ки бисёртар мо таваҷҷӯҳ ба ҳамин чизо доштем. Аз бозиҳои миллӣ ба ёдатон чи аст? Аз бозиҳои миллӣ ман ҳозир ман инҷа омода шудам, ина дидам, ба хотирам омад. Бештар дар рӯзҳои наврӯзӣ, ин як рӯзи наврӯзӣ ва чанд кас аз ду тараф боз ба хотир ман омаду ҳа. Онҷо масалан ман ки ҳозир ман намедонам ки инро ман кашида метавонам ё не. Устод, ин тавр нагӯед. Устод, албатта ки қавӣ ҳастанд, албатта. Бинед, қомат, шукр ки қомати рост доранд, албатта, қомати расо доранд. Бале. Яъне новобаста аз оне ки худашон гуфтанд ки ман 15 сол пеш чӣ хел будам, лекин бояд ин гапро дигар нагӯяд устод. 15 сол ҳамон 15 сол аст, ҳамон ҳолат аст. Ба қавли русо никогда не поздно. Ҳеҷ гоҳ дер нест. Хуб, марҳамат устод, шумо омода ҳастед? Бубинед азиз мухлисон, шумо ба ки мухлисӣ мекунед? Фикр мекунам бештар ба хуб устод. Шумо касбӣ, яъне масалан мо акнун шумо устод медонед чӣ кор мекунем? Камтар наздиктар меоем. Хуб, наздиктар. Наздиктар, наздиктар. Яъне оҳиста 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 мо ба қафо рафтан мегирем. Яъне дар мадди аввал аз ана ҳамин ҷо шурӯъ мекунем. Мешавад устод? Хуб. Яъне агар шумо маро яъне ба он тараф тела додед, мегузарем, масофаро дуртар мекунем. Ҳамин гуна, ҳамин гуна масофа дуртар шудан мегираду мо вазъи нерӯи қувваи якдигарро месанҷем. Устод, омода ҳастед? Хуб. Меравем. Хуб. Омода бошед, нагуни азиз. Хуб, дар барномаи варзиши қавитан санҷиши устувории бадан ҳамроҳи устоди ҳунар Ҳасани Ҳайдар. Омода бошед, меравем. Устод, шумо бодасти рост. Нодуруст? Албатта ки дуруст. Албатта ки дуруст. Ин ба фикрам ин буриш аз рӯи вазни ман бошад. Бале. Шумо фикр мекунам панҷаҳо ва бозуҳои дастатон қавитар, пурқувваттар. Мумкин, мумкин, мумкин. Яъне масофаро дуртар мегирем. Хуб. Ҳисоб 1-0. Омода бошед. Яъне шумо 1, ман 0. 1, 2, 3. Масофа наздик дуртар меравем. Устод! Оҳиста, оҳиста. Ух ты! Каме нафаса рост мегӯ, чӣ хеле дуруст? Ана мехел. Дуруст аст? Бале. Ман бед ман нафас накашам. Нагӯяд ки Абдуравӣ ба ин ҷавонияш. Абдуравӣ фикрам махсус ҳама хел кардааст, ки чӣ хел ки дар росташа гӯям. Якум маротиба махсус накардам. Дуюм маротиба каме самти пеш рафтаму шумо пешдастӣ кардиду ба самти пеш тараф. Биёед сеюм маротиба иҷро мекунем. Мегӯям азиз, новобаста аз оне ки барномаи варзиши қавитан аст, санҷиши устувори бадан аст, яъне қувва, нерӯ иҷро карда мешавад. Табиӣ аст, ҳама зинда аст, албатта. Мо дар шумо қарор дорем. Не, масофа дуртар мешавад, устод. Меравем бо ҳисоб. 1, 2, 3. Устод, саросима нашав. Устод. Ана мехел. Оли, оли дараҷа. Нафасро рост мекунем. Ҳозир як лаҳза ман ин курсиро инҷо бигузорам. Нишинед каме. Хуб. Каме шинед. Нишастем. Абдуравиҷон, ин хеле хуб аст. Ин хуб аст. Акнун дастпӯшоро баъдтар фикр накунед ки ягон кори дигар аст. Ин боз ан ҳамон зарбаҳои ангуштони шуморо мо санҷида мегузарем, чун шояд дар ҷавонӣ, дар наврасӣ шояд. Не, албатта бе ин намешавад. Ман ба хотирам аст як аз дӯстои беҳтарини ман ба номи Фирдавс. Ана бо як чиз дигар ин фурсат истифода бурда ман ба ҳамагон гуфтаниям, ки дар куҷо Хеш ақрабо ёки дӯст, бародар, ҳамсоя бо номи Фирдавс, ки синни солаш 65 боло бошад. 65, 65, 65, 66. Анаму дӯсти ман Фирдавс дар Тоҷикистон, дар Самарқанду Бухоро мо пурсон шудем, намеёбем Фирдавсе ки аз 65 боло бошад. Ана як гӯем ки як омодагӣ. Вай тайёр аст ба ҳар он чизе ки одам бигӯяд. Ки ман мегӯяд тамоми фирдавсҳои Тоҷикистон ӯ додарои ман ҳастанд. Касе бошад ки Фирдавс аз 65 боло, ки ман ҳамон рӯз як маърака ороста кунам. Ана ман чӣ гуфтаниям? Бо ҳамон Фирдавс ӯ дар мактаби русӣ мехонд, бо Фирдавс мо бо воситаи бокс шинос шудагем. Иро мо медонем аз синни 13 ё 14 буд. Ана то ҳозир мо дӯстони бародари хайр ҳастем ва ин таронаро ман мехоҳам ки дар ҳамин барномаи шумо имрӯз садо диҳад. Фирдавс эй бародар, ҳамсухан, эй ҳамнафас, поянда бошӣ, аз Худо ҳаст илтиҷое, зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Акнун аз ҳамин фурсате ки устод бештар доир ба варзиши муштзанӣ, яъне бокс ба истилоҳ ҳарф задан, биёед зарбаҳои муштии устодро ҳамзамон худи ҳозир месанҷем ва баъдан ба хотири муштзанӣ чор мисраи дигар суруд замзама мекунам. Устод, яъне аз рӯи бармехезӣ маромад, яъне бе дастпӯш, аз рӯи қоида агар гирем, яъне шумо бояд дастҳоятон дастпӯш бошад, лекин шумо метавонед бо дасти холӣ ҳамон нерӯ ва қувваи зарбаҳои бозуҳо ва панҷаҳои ангуштони худро пешниҳод намоед. Устод, омода бошед. Ҳамон лаҳзаи 14-солагиро бояд. Лекин дидед, устод, ин инҷо рӯи ман аст. Хоҳиш мекунам ба рӯи ман зарба наравад. Хуб, мабодо хато шавад, бахшиш. Ҳеҷ гап нест, омада нагирад, қабул мекунед. Бо дасти чап, яъне мушт мекунед, як зарба бо дасти чап, бисёр бо дасти рост, чап рост. Буни азиз, устод Ҳасани Ҳайдар қарор дорад. Кам кам дар хун аст? Бисёр олӣ, барои чӣ нест? Яъне ҳамон давраи мо карате хеле ҳам вай буд. Ҳамон давраҳо. Яъне бо пой ҳам ҳаракат. 70, 80. Да. Ҳозир ман кӯшиш намекунам. Мондагӣ бояд бошад, сале. Барои чӣ мондагӣ нест, устод? Марамон. Як, ду. Як, ду. Устод, зарбаҳоятон дар ҳақиқат сахт. Хоҳиш мекунам ки баъд аз толор баромадан дигар дар ҳеҷ ҷо истифода набаред зарбаҳоро. Боз нагӯянд ки Ҳасани Ҳайдар устоди ҳунар боз муштзани касбӣ низ буданд. Аз бар, аз паҳлӯ, аз паҳлӯ. Чӣ гӯем? Аз паҳлӯ. Ман кифоя. Устод, хоҳиш мекунам. Биёед дигар зарба назанем ки ин албатта ки барномаи варзишӣ аст. Ман метавонам мухлисои натарсонда бошам, не? Бале, инаш кифоя аст. Иҷозат бошад, гуфти шумо ба истилоҳ гитор студио. Дӯстон, мушкили ин даври замон мегузарад, зиндагонӣ ба ҳама суду зиён мегузарад. Нафурӯшед зиночори яке виҷдонро, рӯзи касгоҳ ба обу лаби нон мегузарад. Нафурӯшед зиночори яке виҷдонро, рӯзи касгоҳ ба обу лаби нон мегузарад. Қимати хеш бидонед, натарсед зи нарх, давраи қимати нархи гарон мегузарад. Пок монеду зи нопок наҷӯед тамаъ, бе кулоҳи сар агар бошад амон мегузарад. Дӯстон, мушкилин даври замон мегузарад, зиндагонӣ ба ҳама суду зиён мегузарад. Нафурӯшед зиночори яке виҷдонро, рӯзи касгоҳ ба обу лаби нон мегузарад. Номи худ нек бимонед, нагардад то бад, кончу мерос зи мо бар писарон мегузарад. Мерасад рӯзи хушу даври хуше бар одам, лек афсӯс ҳам одам зи ҷаҳон мегузарад. Дӯстон, мушкили ин даври замон мегузарад. Зиндагонӣ ба ҳама суду зиён мегузарад. Нафурӯшед зиночори яке виҷдонро, рӯзи касгоҳ ба обу лаби нон мегузарад. Нафурӯшед зиночори яке виҷдонро, рӯзи касгоҳ ба обу лаби нон мегузарад. Саломат бошед, ташаккур. Ба ин ҳама сурудашуда бинед, ҳам як ҳуввияти миллӣ, дӯст доштани ватан, сарзамин, пос доштани ҳурмату иззати падару модар, дӯст доштани бародар, рафиқ, дӯстон, ин обу сарзамин, ин хок, мисли шоири зиндаёд Лоиқ Шарифӣ: ало шодоб соҳилҳо, ба қадри обҳои ҷорӣ мебояд расид имрӯз, ки рӯзе хушк хоҳад шуд. Сипоси беандоза. Хуб, бангори азиз, бинед, ҳам тамрин, ҳам суруд як ҷазобияти бисёр олӣ дорад. Дар меҳмонии барномаи варзиши Қавитан албатта устоди ҳунар ширкат доранд ва барои мо бинед як самимияти хосро боз зам намуданд. Акнун, меҳмони азиз, мегузорем боз ба тамрини охирони барномаи варзиши Қавитан. Як маротибаи дигар бо устод қуввозмоӣ мекунем, албатта тамринро пешкаш мегардонем ва боз доир ба фаъолияти устод аз худашон мешунавем. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Ташаккури зиёд, устод, хаста набошед, бисёр олӣ ва зебо замзама намуд. Ташаккур. Ва инҷо нагуфтан омад, ки боз як ҷиҳати мусбии барномаи шумо ин, яъне ҷавонони Тоҷикистон, ҷавонони ватани ҷоноҷони моро ба қавитан, қави ирода будан, хизмат ва хизмати ҳарбӣ, албатта ҳар яке онҳо бояд то чӣ андоза хубӣ. Мана ду писари ман, дугоник Сидору Испар, ҳар ду онҳо хизмат карданд ва то ҳол онҳо зарре пушаймон аз он нестанд, чунки як мактаби мардонагӣ, як мактаби хирадмандӣ аст. Ва ман бо ин як бор аз ин фурсат истифода бурда гуфта нестам барои ҳамин ҷавонони хушрӯи, базебу ба қадди тоҷики мо, ҳар яке онҳо албатта бояд инро аз хотир набароранд, ки якумин дараҷа дар вақти синну сол ба 18 расидан, ин аввалин дараҷа вазифаи онҳо хизмат ба ватан, хизмати ҳарбӣ. Ман гуфтан омад, ки дар тӯли чанд соло бисёрро медонанд, мухлисони ман бештараш медонанд, ки дар Вазорати мудофиа, дар ансамбли тарона ва рақси Вазорати мудофиа ман кор кардам ва сафарҳои зиёд, бештар сафарҳои бо сурудҳои ҳарбӣ дар шаҳри Луганск, яъне Молодая гвардия гуфтагӣ ҳолиам ҳаст. Акун ба ин ҳодисаи ҳозир ба ҳама маълум, гуфта намегузорем, ба ҳама маълум, ин чизо ҳозир дар онҷа нест, дар Украина. Дар худи Украина соли 2009 ман иштирок кардам дар ҳамин, яъне конкурс фестивали Молодая гвардия, Виктория дар Москва, Виват Победа дар шаҳри Зеленоград. Ин ҳамаи сафарҳои иҷодӣ бо шарофати Вазорати мудофиа буд. Ва ногуфта намонад, ки охирон декабри 2023 дар фестивал конкурси сурудҳои ҳарбии Катюша, ин албатта камтар худтаърифӣ нашавад, дар байни 14 давлат бо таронаи Цена Победы ҷои аввалро Тоҷикистон, яъне камина муаррифӣ кард ва ҷои аввалро. Рости гап, ман хеле ба умеди бад набудам. Фотокарточек из страниц газет, из ушедших грозных тех военных лет. Деди, матери, отцы на нас глядят, что большой ценой вернули мир назад, о чем ветры шумят над полями побед, о чем песни дождей над заросшим окопом. Унесите с собой боль, печаль, журавли, сохраните Мир над родным нашим домом, о чем ветры шумят над полями побед, о чем песни дождей над заросшим окопом. Унесите с собой боль, печаль, журавли, сохраните вы мир над родным нашим домом. Ба истилоҳ ҳамон сохраните мир, бинандагони азиз. Да, над родным нашим домом. Над родным нашим домом. Яъне ки дар тамоми кураи замин фақат сулҳу суботу оромӣ, осоиштагӣ поянда бошад. Ана ҳамон фикрҳои маро, фикрҳои бикрҳои маро шумо аллакай гуфтед, устод. Дар ҳақиқат шукри ободӣ, шукри сулҳу суботи кишвари азизамон Тоҷикистон кардан лозим, бинандагони азиз. Чун бинед, мо агар аз самти варзиш ҳарф бизанем, тамоми маҷмӯаҳои бузург дар шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрҳои Тоҷикистон бунёд ёфтанд ва майдончаҳои хурд низ дар тамоми назди хонаҳо бунёд ёфтанд, то ки имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон, наврасону кӯдакон тарзи ҳаёти солимро пеш баранд, баданашон солим бошад, зиндагии осуда дошта бошанд. Ин ҳам албатта ин ҳамин суруди замзама намудани чашмаи шеъру сухан то ҷовидон бошад равон, шукри беҳад Рӯдакиви Олисомон будааст. Гӯё ки бо сухан пайварда номи тоҷикон, ки аз азал тоҷик ҳама шеъру сухандон будааст. Мо қувваи бозу ва дастони панҷаҳои устодро дидем, ҳаракатҳо бисёр олӣ буданд ва як тамрини дигар ҳамроҳи устод мегузаронем ва баъдан боз суҳбатро идома медиҳем. Хуб, шумо худатон чӣ хел ҳис мекунед? Монда нашудед? Не, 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 на, на, на. Ман ҳаловат бурдастам, рости гап. Чун тамоми бадан дар гӯем ки ҳозир ҳис мекунад ки сабукӣ аз рӯи чи арӯе ки ман боз дар оғози барнома гуфтам, ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат. Дар ҳама кор, на фақат дар узв бадану ҳаракат, дар кӯшишу ғайрат барои пешравӣ. Барои пешравии худ, барои пешравии оила, барои пешравии умма, барои пешравии ватани ҷону ҷони мо, барои ватани Тоҷикистон. Каъбаи ман нури имони ман аст, ифтихори ворисони оли сомони ман аст. Ман аст. Акнун азиз, мо ан ҳамон ифтихорро мегӯем аз оли сомон, аз ан ҳамин гузаштагони худамон албатта. Ва устод, агар тамрин кунем чӣ мешавад? Ҳеҷ чиз намешавад. No problem. No problem. Сипас биандоза. Ман гитари шуморо мегирам акнун. Бисёр барномаи мо барномаи умумӣ шуд, ба истилоҳ универсалӣ. Устод, омода ҳастед? Албатта. Ангушҳоятонро албатта садо бароварда истодааст. Ба хайр бошад, тинҷӣ бошад, устод? Ба хайр. Чанд кило вазн дорад ин? Ин тақрибан бошад ягон 60-70 кило. Акнун 4 маротиба самти боло, устод, ва 3 маротибагӣ ба паҳлӯҳо ҳаракат мекунем. Омода ҳастед? Меравем якҷо. Бале. Якҷо ҳаракат мекунем, бале. 3 4 5. Акнун самти паҳлӯ тоб медиҳем, устод, меравем. 1. Вазбин нест, устод? Не. 2. 60 кило чӣ? 60 кило. 3. Бале. Акнун дигар тараф, устод, меравем. 1 2 як бор дигар ва тамом. Акнун бандҳоро гирифта. Хуб. Аҳа. Аввал як-як иҷро мекунем, баъдан бо ду даст. Марҳамат. Раҳмат. Зонҳоро хат карда. Сали, а? Бале. Самти пеш. Бисёр хуб. Бисёр олӣ. 1 2, яъне ҳамзамон. Шуд, фикр мекунам кифоя. Окей. Яъне шумо зиёдтар иҷро кардед. Хеле хато нест. Фикр мекунед ки чӣ қадар вазн яъне коҳиш шуда бошад? Инро ҳар рӯз кардан лозим. Ҳар рӯз. Ҳар рӯз. Ва албатта худро вазифадор мекунам, дар оянда ҳатман ба дигарон тавсия медиҳам. Бисёр бисёр. Шумо барои Нафароне ки синни солашон аз 40, 50, 60 боло аст, яъне ибрат шудед. Чун ба толор омадед, тамрин кардед, суруд замзам, пеш аз ҳама аслан муҳим тамрин намудед ва яъне барои мардум, барои тарғиби тарзи ҳаёти солимро пеш бурдан як гоми устувор гузоштед. Сипос беандоза ба шумо барои иштирокатон дар барномаи варзиши қавитан, чун барномаи варзиши қавитан ин худ санҷиши устувории бадан аст ва тарғиби тарзи ҳаёти солим. Акнун, меҳмони азиз, бо ҳамин дар ин ҷо барномаи варзишии қавитан ба анҷом мерасад. Ёдовар мешавам, ки дар меҳмонии барномаи қавитан ширкат доштанд устоди ҳунар, ҳунарманди маъруфи кишвар, ҳунарманде, ки имрӯз бо сурудҳои хеш дили миллионҳо мухлисонро тасхир карданд, албатта дар барномаи мо ширкат доранд ва як илҳоми тоза барои мо зам намуданд, ки набошад устоди азиз Ҳасани Ҳайдар. Дар навбати худ беҳтарин хоҳишҳоро, беҳтарин ниятҳоя ба ҳама хурдикалони мардуми кишвар расонданиям. Хонаи ободу номи неки тоҷик зинда бод, тоҷи шӯҳрат бар сари ӯ то абад поянда бод. Сипоси беандоза, ташаккури зиёд. Ва бинандагони азиз, бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасонем. Ба шумо тани сиҳат, хонаи обод, тан сиҳатӣ ва бо варзиш буданро таманно дорам. Хайр, то барномаи дигари қавитан. Наояд дар олам одами беғам, наояд. Шабе аз гирьяи борон шунидам, ки ҳаргиз дидае бенам наояд. Яке гуру, яке кон меканад боз, яке девори зиндон меканад боз, яке дил меканад аз ишқи ёре, яке чаҳ дигари ҷон меканад боз, яке дил меканад аз ишқи ёре, яке чаҳ дигари ҷон меканад боз, яке дил меканад аз ишқи ёре, яке чаҳ дигари ҷон меканад боз.